Ҷавоне аз Русия, ҷавони тоҷик, он ҷавонони мухлиси Тоҷикистон вақте бо ман нигоҳ мекунанд, ашкҳояшон мерезад. Русия куҷо, Ҳирот куҷо? Гуфтам: ту сарвати бузурге барои исломӣ, ту сарвати бузурге барои динӣ. Ман дасти туро мебӯсам, ҷавони азиз. Инҳо ҳастанд, ки қуввати қалб ба мо медиҳанд. Инҳоро ба оғӯш бигиред. Валлоҳи алазим, ман дастбӯси ин ҷавоноям. Ин ҷавонҳо арзишманданд. Мутаваҷҷеҳи ҳайвонот мешем, куҷо мераванд, чӣ кор мекунанд. Мутаваҷҷеҳи сарватҳои бузург намешавем. Қадри ин ҷавонҳо, инҳо маъодинанд, қадр аз инҳоро бидонем.